ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷӣ. Бардоро ва хоҳарои азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Дӯстони азиз, имрӯз хеле десен як навори пачкаи дига, яъне ки бардоро заминҳои фурӯшӣ ҳастаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава. Нархҳоро тамошо кунен, ҳайрон мешен, барои чӣ мегӯяни қа арзонай. Ва якта дига калибаи фурӯшии бардоро ва 20 нафар коргар дар кошидагиай дар Россия. бародар ватсапш қатима да занг задагӣ гуфтагия бардоз ма ҳамаша маълумотоша мегум. Тамошо кунен, аму як дона алай ки бепла агар настренатон соз боша биҷихен ва агар ягон кас хона мошин дошта боша нами рақамҳода дар ватсапш фақат бинависен. Рафтем. дӯстони азиз, навора сар кардем. Ана ки бо диққат рӯи экрани телефонтона нигоҳ кунен ки ана ба нанависен ки нархиш чанд бу дар бехи экран бинавис. дӯстони азиз, навора сар кардем. бисёри бародаро апашкаҳо модаро нависта буданд ки ай шаҳри Ҳисор мода замини арзон бумо. Ба ҳамин хотир бародарои нами замине десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 6 сотиқ заминай, яхе стройматериалиш овардагиай. соҳиби замин гуфтагия ки срочна замин ман мефурӯшам, ана ҷош ҳамворай барои хона кардан. хеле гуфтам бародаро 6 сотиқ замин дар шаҳри Ҳисор нархша 50 000 сомонӣ мега. 50 000 сомонӣ чихе нархи арзонда бовар кунен. ина номерои телефонаш маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанен, замини арзона бихарен. дӯстони азиз, эълонмона давом метем оз заминои фурӯширо гап мезанем, баъд калибея гап мезанем бародаро, баъд 20 нафар коргар дар кошидагиа дар Россия ҳамура гап мезанем. хоб бародарои замине десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара. дар ноҳияи Данғара 6 сотиқ замин деҳаи Очавар нависагиай. деҳаи Очавар бародаро хам хеле маълумот доштагиай. хоб яхе стройматериалиш овардагӣ будай. ина бародаро ана фундаменташам рехтагӣ будай. фундаменти хонаай ба фикрам хай занг мезанен мепирсен. хулосаи гап, дар ноҳияи Данғара 6 сотиқ замин нархиш 40 000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда бовар кунен. Вай. ина номерои телефонаш, касе замин харен занг бизанен бародаро. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, агар имконият боша ба члики нами калонитон аму лайка бизанен. лайк кабуд шава, бо мо хеле хирсанд мешем. Я рӯзпас дурӯзпас барои шуморо наворои тенҷ мекунем. бародарое ки ай шаҳри Ваҳдат замин гуфта буданд, бародаро ина як замини фурӯши дига, бачаҳои Ваҳдат лайкҳоро бизанен. хоб 6 сотиқ заминай дар шаҳри Ваҳдат, яхе стройматериалиш овардагӣ будай. соҳиби замин гуфтагия ки замин ма мефурӯшам, 6 сотиқ замин битони забор қатъи времянкаш рехтагӣ тайёрай. харидори аниқ занг бизана, бо савдо мешава. дар шаҳри Ваҳдат Истиқлолда будай. хулосаи гап, 6 сотиқ замин, чӣ хеле гуфтам, дар шаҳри Ваҳдат нархиш 40 000 сомонӣ. ина бародаро касе суми нах дорен, ина номерои телефонаш занг бизанен, замини арзона бихарен. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. бародарои нами замини фурӯширо гап мезанем, баъд мегзарем баъд калибаи фурӯшӣ, баъд 20 нафар коргар дар кошидагиа дар Россия ку бародаро аввали видеода гуфтам, ҳамурам гап мезанем. хоб дӯстони азиз, замине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бисёри дӯстони азизи мо гуфта буданд ай шаҳри Душанбе замин мон, ба ҳамин хотир бародарои на як замини арзони дига 6 сотиқ замин, яхе стройматериалиш овардагиай. соҳиби замин гуфтагия ки замин ма мефурӯшам. хоб охири мошинбозор да будай, ай тарафи боло. чӣ хеле гуфтам бародаро, 6 сотиқ дар Душанбе нархша 80 000 сомонӣ мега. 80 000 сомон 6 сотиқ замина. ай Душанбе метавонен бихарен, касе ки сум дорен. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара метавонен да ҳамин рақамҳо занг бизанен. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам бародаро, як калибаи фурӯшӣ ҳастай. як бародар через ватсап модароӣ кардагиай. нависагия ки калибея мефурӯшам, дар ҳолати хубай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 9 километр. дӯстони азиз, бародаро апашкаҳо модаро нархиш 700 сомонӣ мега. 700 сомонӣ. бо мумкин хай ягон чи арзон куна. инами номерои десен бародаро, номерои тоҷикистона. шумо метавонед ки маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанен, калибаи фурӯширо бихарен. сол ягон гудактона да дириш мемонен, хоб мерава ба ҳазур. чизи хубе не ки ягон татонда мумкин дар кор боша.
дӯстони азиз, эълон монад давом метиҳем. Чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам ки бародаро 20 нафар коргар дар коштагии дар Россия. ҳозир овози ҳамон бародара мемонам. Хитон хушро гӯш кунед. Касе дар Россияен ё касе дар Тоҷикистонен метавонем бирен намҷа кор кунем. Assalomu alaykum so'zi bratenji, salomatik xuba. Ya xohish dorum ay shimo. Men bachoy Kuybesh. Men dar shahri Оренбург kor mekunam. Ya 20 nafar odam korgar dar kora. Hame gapi mara, hame zvuki mara iltimos da kanal Parto iltimos. Kora fasad, shpaklovka, kraska, kladka, перегородка, hama chi asa. Hame golish mara mon e'lon ki iltimos bratan. Майли акаҷон, ай шумо як хоҳиш мекунам, мо балички тем, мо мухлиси тем браҷон. Майли илтимос. дӯстони азиз, касе тамошо кардесем, бародаро битонен ҳамун як дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо биҷиққена ва мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. дӯстони азизи хонаи фурӯшие десен қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, номи пештараш Куйбешае, касе намедона. 12 сотиқ замин дора, 5 дар хона. хеле гуфтам дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ хонаҳои хушрӯай, хонаҳои беҳтаринай ремонт кардагия. бародаро сурати дарини хонаҳоро бине, ремонти хушрӯам дора. соҳиби хона гуфтагие ки хона дар ҳолати хуб қарор дора, барои зиндагӣ кардан 100% мешава. ову светаш пастаяни бидай. чӣ хеле гуфтам бародаро 12 сотиқ замин, 5 дар хонаи беҳтарин дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. бо ина пафтор кесам нархиш 175 000 сомонӣ бо арзонам мекадай. ина номрош занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. дар видеоҳои пешина бисёртар нависта буданд ки аз шаҳри Бохтар пештара Қурғонтепа хонаи заминӣ бимонен. ба ҳамин хотир бародаро ва хоҳаро, апашкоҳо, модаро, ина як хонаи дига. нархиш арзон айне ки ҳозир рекламаш мекунам. сразу бо харидани нарен. хоб, ин хонаи десям бародаро чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Бохтар 3 сотиқ замин, дар хонаҳо ремонт кардагӣ будай. шаҳри Бохтар, кӯчаи Лелинда будай. хай дига маълумотош навистагӣ нест. чӣ хеле гуфтам 3 сотиқ замин, дар хонаи беҳтарин. нархиш 145 000 сомонӣ мега. 145 000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунен. ина номрои телефонаш, касе харидорен занг бизанен. дӯстони азиз, дӯстоне ки гуфта буданд аз шаҳри Душанбе хона бимон, хонаи арзон гуфта буданд, квартира яне бародаро, ин хонаи десен квартирае. хоб, қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар 3 этаж қарор дорад 31 квадратни метр. дар Гипразен будай. хулосаи гап, дом новостройкаи хонара чӣ хеле десен ремонти хубам кардагиай. соҳиби хона гуфтагия ки хона дар шаҳри Душанбе дар Гипразенай. як хонага чӣ хеле гуфтам, нархиш нархшне ки арзонай 150 000 сомонӣ. як хонага 3 этажда 150 000 сомон. дӯстони азиз, дига маълумотош навистагӣ нест. шумо метавонед ки нами рақамҳо да занг бизанед. касе ки сум дора як хонагара аз шаҳри Душанбе бихарен, дер нашава. ба хотире ки дар видеои пешина нависта буданд аз шаҳри Душанбе бисёртар квартира бимонен. бародарое ки аз Душанбеан, ҳамун лайкора биҷиқен, апашкоам биҷиқен лайка. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, ин квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 1 этаж қарор дорад 36 квадратни метрай. дом новостройка, хона без ремонт, коробка будай. хай дӯстони азиз, ина чӣ хеле суратша десен. хай коробка я ремонтш мекунӣ, я ранги борш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. соҳиби квартира гуфтагия ки квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон, деҳаи Гулпарвар. дом тайёрай, форат медрои зиндагӣ мекунӣ, як камтар ремонтш мекунӣ. ҳуҷҷат дора бародаро, як хонагай, ду хонагаш кардагиян. дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон. нарша 135 000 сомонӣ мега. ина номрои телефонаш, занг бизанед. тамошобинони канали Саудутиҷӣ, хаста нашидену хи? ай квартираҳои фурӯши мо тамошо кунем бародаро ва лайкам биҷиқен. ҳамин видеоро дар имотонам падилитса кунем. шарт нест ман ҳар доф гуфтам бигирам. шӯхӣ мекунам бародаро. хоб, ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Истиқлол, як хонага дар 2 этаж қарор дорад 41 квадратни метр, кӯчаи Фабрика. домои пешинаи хона ремонт дорад. чӣ хеле десен. соҳиби квартира гуфтагия ки ҳама шароитош аст, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. чӣ
چه خیلی گفتم یک خانگاه در دیم اتاج قرار داشته، نرخش 85,000 سومانی. 85,000 سومون. اینا نمره تلفنش زنگ بزنین. دوستانی عزیز، کвартираи фурӯширо давом метем. Бардорои квартире десен қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. Шаҳр боша, ноҳия боша, хай касе намедона ё касе медона, дар комментария бинависен. Сехонага дар 2 этаж қарор дорад, 80 квадратный метр, домои пешинаи хона ремонт дора. Соҳиби хона гуфтагия ки 3 комнатай, хоб 4 комнаташ кардагием. Адрес Меҳнатобод, кӯчаи Ваҳдат, доми 4, рӯ парои бозорча. мактаби дам дар қарибиш бидай, остановкам дар қарибишай. чӣ хеле гуфтам сехонага дар Зафаробод нархша 110,000 сомонӣ мега. сехонага 110,000 сомон. номероша занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. мегзарем ба квартираи навбатӣ. бардорои квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. бачаҳои Ёвон лайкҳоро биҷихен. духонага дар 2 этаж қарор дорад, 60 квадратный метр, домои пешина хона ремонт кардагиай. ремонт доштай, на дар сурат маълумай, ремонти хубам доштай. соҳиби квартира гуфтагия ки срочно мефурӯшам. адрес ноҳияи Ёвон, поёни автобаз давдай. поёни автобазай 4. чӣ хеле гуфтам духонага дар 2 этаж, нархиш 120,000 сомонӣ. 120,000 сомон духонага. чӣ хеле нархи арзонда, бовар кунен. ина номерои телефонаш касе харидорай занг бизана. бардоро апашкоҳо, хоҳаро, додаро. ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. касе то охири видеора қатима тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо карден. ва агар видеои мо шумода маъқул шуда боша, ҳамун як дона лайки бепила барои меҳнатҳои мо биҷихен. ҳамин видеои моро бардоро дар имоотон падилица кунен. медонам ки ҳамат имот дорен, дар имоотон ҳозиам хе падилица кунен. ва аз ки ҷое ки замин, хона, квартира намондум, бардоро дар комментария бинависен. ман ҳаракат мекунам ки дар видеоҳои оянда пешкаши шумо кунам. мақсад ки ай ки ҷои замин, квартира меген, ҳаракат мекунам ки биёвум битам шумода. вақти бародаро намондесам ай ҳамун ҷои гуфтаги шумо ку бифаҳмен мара ки ман намеомда, мисол ай ҳамун адреси гуфтаги шумо. ва бародаро агар мо настроено мосоз боша, кам-кам шӯхиам мекунем. ай гапҳои мо ягон тот мисол малол нашен. зинда бошен. дастгирии моро фаромӯш накунен. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша мо ва шумора. хай.